албатта ин бозӣ байналмилалии санҷишӣ ва рафиқона аст миёни ин мунтахабҳо ки дар асоси ҳамкории мутақобилан судманди байни ду федератсия ба роҳ монда шудааст. Шаҳриёр ва Азизов Суннатулло рақами 18, сармураббии даста Аҳлиддин Турдиев. Аз маркази майдон футболбозони мо бозиро шурӯъ мекунанд ва зуд аввалин ҳуҷуми наврасони кишварро мебинем. Биёед бубинем ки бо чӣ хотима меёбад ва баъдан ҳайати мунтахаби наврасони Узбекистонро ҳам барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. Аут ба фоидаи мо ва дар ҳайати мунтахаби Узбекистон ҳам дар ҳайати мунтахаби наврасони ин кишвар ҳам тағйиротҳо ҳаст. ҳуҷуми навбатии онҳоро мебинем. Партоби туп ба дохили ҷаримагоҳ ва мутаассифона инҷо бетаваҷҷӯҳии мо дар дохили ҷаримагоҳ боис бар он мешавад ки аввалин ҳуҷуме ки аз канори рост сурат гирифт, рафти ҳуҷумро ки иштибоҳ аз куҷо сар зад тавассути канор гузариш. Инҷо муҳофизатгари мо дар ин мавқеи худро холӣ гузошта буд. Партоби туп ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳамин тавр аз байни ду муҳофизатгари дигар пешдастӣ мекунад Шаҳзод Акрамов ва ҳамчунин дарвозабонамон ҳам дар ин лаҳза бибинем ки аз ин ҳолат чӣ гуна бозигарони мо мехоҳанд истифода баранд. Партоби туп ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти хеле ҳам хуб аст, вале ба туп касе намерасад. гӯем норозигиҳоро ҳам баён кардан мумкин аст ба он хотир ки ҳеҷ тавре шумо дар саҳнаи такрорӣ дида истодаед. хатти ним муҳофизае ки болтар аз ин муҳофизатгари дифоӣ қарор доранд, онҳоро ҳам маҷбур мекунад ки фаъолона дар тупрабоӣ кӯмак кунанд. боз як ҳуҷуми дигар инҷо акнун бубинед. ин чиз бояд мояи нигаронӣ ҳам бошад. дар ин лаҳза ҳамон тавре ки шумо дидед зарбая мемонад. Партоби туп ба дохили ҷаримагоҳ. боз ҳам дар қабати дуюм хеле хуб футболбозони мо муваффақ шуданд, аммо имкони зарбазанӣ нест. ҳоло фурсат пайдо мешавад, вале боз ҳам ба якдигар халал мерасонанд. акнун зарба зада шуд, вале ин зарба хело ҳам баланд аст. вале дар ин байн биёед бубинем ки чӣ гуна фурсатҳо буд барои футболбозони мо. ана ҳамин лаҳза имконияти зарбазанӣ пайдо мешавад, аммо Суннатулло Азизов аз ҳарду кӯшишам муваффақ нашуд. баъдан боз як муҳофизатгари дигари мо Фахриддин Аҳтамов зарба зада натавонист. Меҳрубони Абдурауф бо ҳамроҳии чемпионати Осиёи соли оянда ки аллакай шӯкчони он маълум аст. ҳоло фурсати хеле ҳам хуб. Хуршед Давлатзода тупро қабул мекунад, бо суръаттар ҳуҷумро идома медиҳад, ӯ меафтад ва довари марказ чӣ ишора мекунад. ҳамин лаҳза ҳаракати Хуршед Давлатзода биёед бубинем то ба охир муборизаи ин ду футболбозро ва баъдан зарбаи ӯ ва ҳарчанд дарвозабон пайдо кард, аммо бартараф карда наметавонад. хело ҳам олӣ аст пеналти. биёед саҳнаи такрориро бубинем. Хуршед Давлатзода ҳам аъзои дастаи Локомотив Помир аст. зарбаи задаи ӯ Алишер Хайруллоев дар назди туп. Партоби туп ба сӯи ӯ. инҷо футболбозони мо ҳоло як илоҷ карда ин ҳолатро бартараф мекунанд, аммо ба пуррагӣ не. ба ҳар ҳол футболбозони рақиб дар охирин лаҳзаҳо боз як шонси дигари зарба заданро пайдо карданд ва Шаҳзод Акрамов ин дафъа зарба зад ва бо ҳамин садоиштаки довар баланд мешавад. хуб, се тағйирот дар ҳайати мунтахаби наврасони кишвар, дар ҳайати мунтахаби наврасони Узбекистон бошад, ягон дигаргунӣ нест. ва акнун қисми дуюми бозиро аз маркази майдон футболбозони узбек шурӯъ карданд. вазъияти стандартӣ. хуб, чӣ тағйиротҳо мешавад дар ҷараёни қисми дуюм? зарба рост ҷониби дарвоза ин дафъа иҷро карда шуд. хело ҳам хуб. Кабир Салимшоев зарба зад. каме қувваи зарба камтар буд, ҳамон тавре ки дидед барои дарвозабони ҳариф иштибоҳи футболбозони рақиб мумкин аст ки самаранок истифода барем ва як зарбаи бисёр ҳам хуб, лек дар ин лаҳза албатта дурусттар дарвозаро ба нишон нагирифт футболбози мо. ҳамдигар нофаҳмии футболбозони узбек инҷо бар ало эҳсос шуд. Хусрат Тоиров хеле хуб аз ду нафар мегузарад, паси олии ӯ, вазъияти хеле ҳам хуб аст. зарба аммо ба куҷо? хунсардӣ карда, албатта кӯшиш намояд ташаббусро ба дасти худ гирад. ҳеҷ гуна офсайд нест. фурсати бисёр ҳам олӣ. дар ин ҳолат албатта Хусрав Тоиров ҳам ҳаракат ҳатто дар мусобиқаи кафа ҳам дида будем. инҷо тупрабои навбатӣ аз сӯи футболбозони узбек. боз як партоби туп, вазъияти хавфнок аст ва бубинед чӣ гуна дар ин лаҳза беаҳамиятии футболбозони мо дар хатти дифоъ боис бар он мешавад ки меҳмонон бори дуюм дар ҳисоб ба пеш бароянд. Раҳматшоҳ Раҳматзода мехост тупро дар майдон нигоҳ дорад. дар натиҷа футболбозони ҳариф фишор оварданд ва тупро соҳиб шуданд. ҳуҷум идома ёфт.
ва футболбоз таҳти рақами 17 Нодирбек Абдуразоқов тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ирсол мекунад. ҳамдастаи ӯ бошад дар ин ҷо. Тоиров дар назди тӯб, ирсоли ӯ вазъияти хавфнок аст, аммо касе ба тӯб расида наметавонад. Ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри футболбозони мо боқӣ монд. Боз як партоби дигари тӯб, фурсати олӣ, зарба ва ба куҷо зарба мезанем? Биёед бубинем. Асадбек Ҷурабекзода баъд аз партобе ки аз канори чап ба дохили ҷаримагоҳ буд ва тӯб аз ҳама гузашта ба назди ӯ омад. Тақрибан бе муқовимати ҷиддӣ бубинед имкони зарбазаниро пайдо кард. Бубинед футболбозони меҳмон чӣ гуна шонсиёлиро пайдо мекунанд дар як аксулу. Наврасони узбек ҳоло боз ҳам ба ҳуҷум мегузаранд ва инҷо бо ҳамин садои уштаки довари марказ баланд мешавад. бинандагони арҷманд, инак бозии дуюми санҷишӣ ва рафиқона миёни мунтахабҳои навраси тоҷикистон ва ӯзбекистон хотима ёфт. дар шаҳри хуҷанд пешниҳоди шумо карданд. Дар дасти микрофон бошад Шӯреҳ Парвизи Маҳмадамин буд. То дидорҳои дигар хайр.